ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам. Ҳама каса созани хубен, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед шероинар. хоб дӯстони азиз, қисми дуюми навори мошинҳои боркаша барои шумо тайёр карда ки мехоҳем ки пешкади шумо гардонем. ҳатман лайкҳоро мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. Канали ютуб имрӯза навори беҳтарин ҷидагай 6 ноябри соли 2024 1000 рубл баробар ба 108 сомон мебошад шероинар. خب کسانی که یگان تکنیکا دارید، یگان ماشین دارید، مرحمت در واتساپ ما روی کنید رکلام کرده، یعنی که ماشین های شما رو و تکنیک های شما رو فروخت نمیدیم. رقم های واتساپ ما 911 32 43 44. مرحمت دوستان روی کنید، ان شاء الله که رکلام کرده فروخت نمیدیم. دوستان عزیز، اگر همه قسم دوم شام 1000 تا لایک گرفت، ان شاء الله که قسم سوم شام برای شما پیشنهاد میکنیم. خب دوستان، با همتون تماشا بفرمایید. دستگیر شما پیشماز، لایک کار فراموش نکنید. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. Бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. Ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбуди нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. Салому алайкум ака. Акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чхелай ҳами я ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред бор рафта? ҳар ҳафта ҳаста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. Дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адрес метро Катени, номери WhatsApp акамон мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, ина такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница ке мошино комфорт муроҷиат кунед бародаро. Ина полный комфорт мошино. Занг бизане, ина бародаро граница рафтесия. Документ дошти? Худди документ дошти? Не, документи ма бучидаги. Поли бучидаги. Ман кадан хай акай ба хас хишат. Чайкар хай мина дорем ая. Фили акаки мисол дам хели пасти балани да бармуна 1000 раҳмат акай. Чотка гузаште ака. Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чоткай. Ина бародаро гузашта. ва дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза Toyota Mark Zio аст ки соли баромадаш 2008 сол мебошад. Мотор объем 2.4 литр, коробка передачи автоматика, сӯзишвараш танҳо бензин. мошини гуфтагӣ дӯстони азиз ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Техосмотор дорад, документ дорад ва утилизатсия кардагӣ ҳаст. краскаш сабсафед қарор дорад дар ноҳияи Темуру Малик ва яъне ки райони Советский. гуфтага дӯстони азиз, наша 100,000 сомонӣ мега. касоне ки агар аз номи сомонаи мо Насим деҷаи салом расонад, муомилаи хубам дорад бародарон. марҳамат, номерҳои WhatsApp, яъне ки соҳиби мошин деган тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, гурӯзавои газел аст ки соли баромадаш 2002 сол мебошад. мотор 406, сӯзишвараш бензин ва газ, коробка передачи механика ва дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ягон камбудӣ надорад. дар сароишни фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. нархи мошина бордоро 55,000 сомонӣ мега. боз гуфтага ки иншоалло ки савдои хубам дорад. номеро барои тамос +7 охираш 5609 бордоро номери WhatsApp дорад. марҳамат, тариқи номерҳои WhatsAppшон муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим деҷаи салом расонед. шербачаҳо чандум лайка ки задед, ҳатман дар комментария бинависед. дӯстони азиз, яъне ки самосвол Шагман аст. соли баромадаш 2013 сол. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша бардоро 157,000 сомонӣ мега. боз гуфтагия ки муомила ҳам дорад. рақамо барои тамос 205 00 55 55. номери дасти соҳиби ҳамин камаза шеронар. марҳамат, занг мезанед ва маълумот аниқтаршон аз худусия бошон дастрас намоед. дӯстони азиз, дар ҳамин сомона ютуб, яъне ки бо номи Настим Теҷа яктами канале барои мошинои боркаш аст. ҳатман подписатсия фаромӯш накунед ва дар комментария чӣ хеле техника мехоҳед, чӣ хеле яъне ки мошин боркаш мехоҳед, бинависед, ба шумо кофта пешниҳод мегардонем.
мерседес атего ҳастаи бордиро соли баромадаш 2014 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ ва қарор дорад дар шаҳри душанбе. дарозӣ яъне ки кузовуш гуфтагида ки 9 метра балнош системаи беҳтарин. дӯстони азиз, мерседес атего яъне ки фура дар ҳолати корӣ мебошад. нарша 395,000 сомонӣ мегӯяд. боз касоне ки агар аз нои сомонаи насиндаҷӣ салом расонад, муомила ҳам дорад шароинар. рақамо барои тамос 987 00 90 90 қади марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, бортовои шагманастаи соли баромадаш 2012 сол мебошад. мотораш 420, ҳолаташ хуб ва қарор дорад дар ноҳияи восеъ. нархша бародаро 220,000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила ҳам дорад. дар ҳолати хуби техникӣ рақамҳо барои тамос 988 77 99 77 қади метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, барои реклама кардан чизе ки доред марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. ягон техника доред ё ки ягон хона доред, мошин доред, ягон хулоса зил, камаз, лубо чи доштагӣ бошед, дар WhatsApp мо 911 32 43 ва 44 қади роҳӣ кунед. иншоалло ки техникаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, яъне ки газ 52 ҳастай дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. балнош 70% краскаш кабуд ва дар шаҳри Хуҷанд мебошад. нарша баҳодро 24500 сомонӣ мегӯяд. ба кор тайёра. марҳамат кадме ки аз шаҳри Хуҷанд газ 52 гуфтагӣ бидед бо нархи арзонакак 24500 сомонӣ. рақамо барои тамос 900 02 00 83 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, зил ва давозни ҳастае ки солаш 1991 мисол, яъне ки бочкаша гуфтагӣ нест чанд тонагай кандине ки дар кортон бошад, марҳамат занг бизанед ва маълумоти аниқтарашро аз худашон пурсон шавед. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул ва нарша 77,000 сомонӣ мегӯяд. бочкаша яъне ки гуфтагӣ нест шароинар. рақамо барои тамос 987 92 56 00 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, техникаи навбатиамон яъне ки бортовои Форолан ҳастаи соли 2013 сол. грузоподъёмникаш 3,5 тонна гуфтага ки мебардорад ва системаи балонашам хубанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. балонаш нав гуфтага нарша 45000 сомонӣ мегӯяд. рақамо барои тамос 203 40 04 04 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, грузовой газел аст ки соли 2006 сол мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Фархор. коробкаш механикаи кузовшам тозаи. дӯстони азиз, мотораш мусо, яъне ки мотори мусо мебошад, 5 турбинага. нарша 90000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила ҳам дорад. марҳамат рақамҳо барои тамос 30 05 80 61 қади метавонед дар тамос шавед. шербачо ба шумо 5 сония вақт эҳтиромона хоҳиш ҳатман подписатсия кунед. 5 4 3 2 1. раҳмати калон касоне ки подписатсия кардагӣ бошанд, лайкҳоро мондагӣ бошанд, чандум лайка ки монди дар комментария бинависед шаринар. ана яъне ки бародарони азиз, самосвол шагман ҳастай заказ аз Хитой меояд. ино ҳамаш пачка ҳастанд. солҳояшон 2024 сол. заказ аз Хитой дар давоми 25-30 шабонарӯз. нархҳояшон 363000 сомонӣ. марҳамат касоне ки дӯстони азиз ягон завод сохта мебошед ё ки ягон бизнес карда мебошед, марҳамат кунед бо нархи 360000 сомонӣ 924 40 6006 қади WhatsApp дорад. тариқи WhatsApp муроҷиат кунед.
боротовой грузовой Mercedes Atego аст. Бордоро соли баромадаш 2015 сол. Яъне ки аз дигар давлатҳо бордоро рӯй мекунанд бе растамошка ва нархш гуфтагиаги то Тоҷикистон ай. Растамоша намекунаша нархш 245,000 сомонӣ. Рақамо бароятон кадоме ки аз дигар давлатҳо заказ кардани мошини пачка 2015 сол Mercedes Atego. Кузовша гуфтаги нест чанд кам, яъне ки дарозиш чанд метрай 245,000 сомонӣ 909 00 22 21 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз 12-мин эълони мо грузовой ФАО ном дорад, яъне ки солиш 2024 сол мебошад. Дар шаҳри Душанбе, яъне ки бордоро заказ мекунанд, грузоподъёмникаш 5 тоннара мебардорад. Состоянияш беҳтарин, ҳамихе дӯстони азиз хитон қабул мекунед. Нархаш 120,000 сомонӣ. Нави пачка якам даст хидмат мешавад, ҳайш мекунед 971 50 77 88 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти анинташро аз худи себошон дастрас намоед. шербачои намарҳамат грузовой газел бо нархи арзон солаш 1996 солай. Моториш 406 коробка механик дар ҳолати хуби техникӣ ва қарор дорад дар шаҳри Истарошан. Нарша бордоро 26,000 сомонӣ мега. Марҳамат боз муомила ҳам дорад. Газел дар ҳолати корӣ мебошад. Кадоме ки газел гуфтаг дар комментария марҳамат 26,000 сомонӣ боз муомила ҳам дорад. 110 07 07 01 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти анинташро аз худи себошон дастрас намоед. Шербачо ростига дар амин ютуб якта ҳамихали канали мо ҳаст ки мошинҳои боркаш техникаҳора хонаҳора реклама мекунад. Подписатсия кунед, интизор шавед чӣ хеле ки техника мехоҳед. Дар комментария бинависед, ҳаракат мекунем, ҳамон техникада ба навор мегирем. Самосвол Дулан аст. Бордоро солиш 2011 сол. Моториш 340 мебошад ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Наша дӯстони азиз 185,000 сомон мега. 10 та баллони 80% дорад. Краскаш зад, ҳолаташ хуб. 016 22 87 87 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз Mercedes бортовой ҳаст, яъне ки Mercedes Sprinter соли баромадаш 2015 солай. Моториш 2.8 литр. Дар ҳолати хуби техникӣ, баллонош состоянияш хуб, ягонаш гуфтагие ки задагӣ пусидагӣ умуман надорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша бордоро 275,000 сомонӣ мега. Марҳамат кунед касоне ки Mercedes Sprinter хар бошед бортовой бо нархи 275,000 сомонӣ 934 62 24 42 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти анинташро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз эълони навбатимон газ 53 ҳастаи марҳамат соли баромадаш 1985 солай. ба кор тайёра гуфтаги шерунар қарор дорад дар ноҳияи восеъ. нархша 40,000 сомонӣ мега. рақамо барои тамос 918 94 23 23. марҳамат дӯстон занг бизанед ва маълумоти анинташро аз худи себашон пурсон шавед. дӯстони азиз 17 эълони мо Mercedes Atego ҳастай солиш 2015 сол. дарозии кузоваш 6 метр 20 сантиметра, ягон камбудӣ гуфтагӣ ки надорад. ба кор тайёра ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нараша бордоро
340,000 сомонӣ мегӯяд. марҳамат кунед, рақамҳо барои тамос. касоне ки Mercedes Atego хар бошед, яъне ки бортовои Mercedes, нархи 340 та дар шаҳри Хулҷан 2015 сол. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Зил самосвол ҳастанд ки соли 1986 сола қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нарша 63000 сомонӣ мегӯяд. рақамо барои тамос 933 34 27 07 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар комментарий яъне ки моро баҳогузорӣ кунед, подписатсия кунед, навори қисми семи мошиниҳои буркаша интизор шавед. чӣ хеле ки техника мехоҳед дӯстон, дар комментарий банависед, мо амро кофта ёфта, яъне ки мехонед комментарияи шуморо ответ метиҳем. иншоалло ки подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланд хонаобод бошед. худованди меҳрубон нигаҳбон монда бошад.